салом дӯстон, ин ҳафта дар рӯзи аввали бозиҳои футбол дар топ 5 мусобиқаи пурқуввати аврупоӣ бо иштироки топ-дастҳои як қатор бозиҳо баргузор шуданд ки на ҳамаи онҳоро имкони тамошо кардан доштем. Албатта рақобати марказӣ имрӯз миёни Ливерпул ва Манчестер Сити аст ки имрӯз доир мегардад. Аммо то он вақт мо аз натиҷаи бозиҳои гузашта бори дигар ёдовар мешавем. Лайки қиматбои худро гузоред. Имрӯз чун анъана видеои мо аз шаҳру тавзеъ, яъне абзори бозиҳо таҳия шудааст. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобат дар Премер-лигаи Англия интизор аст. Дар даври марказӣ Ливерпул кӯшиш мекунад миёни Ситиро бишканад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. вақте сухан сари муҳимтарин бозиҳои ҳафтаи футболи аврупоӣ равад, чун одат аввал аз Англия шурӯъ мекунем. Манчестер Юнайтед баъди бохти бечоравор аз Ман-Сити дар даври гузашта ин маврид қаҳрашро ба дастаи шаҳри Ливерпул фурӯ рехт. Ҳарчанд ба худи Ливерпул зури шогирдони Тенхаг то ҳол расида наметавонад, вале аз дастаи дуюми ин шаҳр Эвертони хорузор онҳо 3 хол гирифта тавонистанд. Барои кам шудани гапҳо оиди аз кор рондани Тенхаг, албатта чунин пирӯзиҳо зидди дастаи миёнаҳол хубанд. Дар рақобат зидди шогирдони Шондач ҳардуи голҳо аз пеналти зада шуд. Муаллифони гол албатта лидери даста Бруно Фернандеш ва форварди манкуниянҳо Маркус Решфорд гардиданд. Решфорд аллакай дар ду бозӣ пайҳам голзан аст. Агар голҳои пирӯзиовари лидерони даста зиёд шудан гирад, расидан ба зинаҳои панҷуму чорум албатта баробари расидан ба кӯи қоф нест. Арсенали Лондон бошад, баъди голборон кардани рақибонаш дар бозиҳои қаблӣ ин дафъа муқобили Замбурҳо аз Брентфорд кам гол зад ва ҳатто қариб буд ки холҳоро тақсим мекард. дар ин бозии хонагӣ баъди голи аввали Деклан Райс дар дақиқаи 19-ум гумон мерафт ки Брентфорд ҳам дигар ғайр аз голҳисобкунии рақиб коре пайдо намекунад, вале чунин нашуд. Меҳмонон аллакай то танаффус ҳисобро баробар карданд ва метавонистанд бо 1 хол аз Лондон раванд, вале вақти 4 дақиқа мондан ба анҷоми вақти асосӣ, Кай Хаверци то ҳол аз рӯи гапҳои мардум барои Арсенал нодаркор характер нишон доду ҳисобро 2-1 намуд. пирӯзии муҳим ва 3 хол пеш аз рақобати Ливерпул ва Сити албатта ки барои Артета сахт дар кор буд. Баъди ин пирӯзӣ Арсенал муваққатан ба ҷои якум баромад ва агар ду конкуренти асосӣ мусовӣ кунанд, Артетаро касе аз зинаи якум фароварда наметавонад. Вале онҳо акнун бештар аз ин таваҷҷӯҳро ба бозӣ зидди Порто мекунанд, то дар Лигаи Чемпионҳо ҳам ягон чӣ аз даст наравад. Бавария Мюнхен ҳам баъди шунидани тоннаи танқидҳо ба ҷониби хеш дар ду бозии ахир умуман даҳшатафкан шудааст. Аввал дар бозии ҷавобӣ Латсио 3 голи беҷавоб хӯрд. Ин давр бошад Майнци бечора таги по шуд. 8 голе ки ба дарвозаи Майнц дар даври 25-ум зада шуд, аввал аз иқтидору ғазаби хестаи дастаи Тухел мегӯяд. Баъдан тариқи чунин голзаниҳои беҳисоб оморҳои шахсии бозингарон ҳам нав шуд. Масалан, Харри Кен аллакай дар 34 бозӣ 36 гол дорад. Баварияи Кимкай дар ҷадвал дуюм бошад, аллакай 7 хол аз Байер камтар дорад, вале шогирдони Хаби Алонсо ҳам як бозӣ камтар дуир карданд. Пирӯзии 8-1 зидди дастаи 17-уми чемпионатро агар бо як ҷумла ҷамъбаст кунем, танҳо инро метавон гуфт ки куҷо буд он қаҳру ғазаби мюнхениҳо ки аз аввали мавсим тамоман даракаш набуд. як бозии дигари қобили диққат дар Олмон ин бозии сафарии Боруссия Дормунд буд. Дастаи Эдин Терзиш аз сафар тавонист бо натиҷаи 100% баргардад. Натиҷаи 100% дар чемпионатҳои даврӣ ин албатта ки пирӯзӣ ва 3 хол аст, вале ин 3 хол бемушкилӣ ба даст наомад. Ҳарчанд ки голҳо аллакай дар нимаи аввал зада шуданд, вале корти сурхи Забицер пеш аз танаффус ҳоли дормундиёро ба танг овард. Муҳимтар аз ҳама, ғайр аз як голи Нҷинма дар дақиқаи 70-ум зидди 2 голи хеш онҳо истодагарӣ карда тавонистанд. як чизи дигари ҷолиб ғайр аз пирӯзии 2-1 Боруссия дар ин бозӣ голи аввалини Санчо буд. Санчо таври маҳорат нишон дод ки Тенхаг метавонад ангушти пушаймонӣ газад. бозӣ дар Лигаи Испания бошад, ин навбат бароямон ҳангома бахшид. Ҳарчанд аз рӯи пешгӯиҳо ва омор бояд Атлетико Мадрид дабдалаи Кадисро мебаровар, вале дастаи 18-уми чемпионат новобаста аз 12 бохти пешин ин навбат сахт номусакӣ буд ва мадридиёни Эл Чоло торсакӣ зад. Дар ин бозӣ ғайр аз тӯбдории бемаънии Атлетико дигар шогирдони Симеоне ҳеҷ бузургие накарданд. Кадис бошад дар навбати худ аз 3 зарбаи рост дутоашро бо гол ҷамъбаст кард ва дар хатти дифоъ ҳам хушмандона бозӣ кард. Голҳои
ҷавоби хуанми дар дақиқаҳои 24 ва 64 пирӯзии Кадисро зидди Атлетико таъмин намуд ва акнун ин дастаро аз зинаи 7 то Селта ҳамагӣ 2 хол ҷудо мекунад. Атлетико бошад бо чунин тӯҳфаҳои сафарӣ ба ҳарифон ҳеҷ наметавонад ҷои Барсаро дар ҷадвал бигирад. Агар бо саббҳои нокомии дастаи Симеоне як нигоҳ кунем, он ҷо ҳамлаворони миёна беҳад зиёд буданд, вале корашон ҳам ҳеҷ не ки аз андозаи миёна болотар шавад. Трансферҳои Ҷексон Мартинес, Гамеро, Вието, Калиниш ва Витоло агар дар умум 130 миллион евро арзиш дошта бошанд, бозиашон ҳам ба миллиард монанд набуд. Вақти бепулӣ албатта харидорҳои арзонӣ мекунем ва ин дарди сари дигар ҳам меорад. Масалан, мушкили хатти дифоъ он аст ки баъди рафтани Сюнҷу Паулиста омаду аллакай ҳар иштибоҳаш мушкилоти зиёдатӣ меорад. хулас ки проблемаҳои кадрӣ ва ночақонии бозингарони будагиам то ҷое мушкили ҳар бозӣ шуда метавонад. пирӯзии Жирона зидди Осасуна метавонад баръакс ҳоли худи Барсаро андак вазнин кунад. Жиронаи чемпионшава оҳиста-оҳиста ба худ омадаву корро аз пирӯзӣ зидди дастаҳои заиф дубора оғоз кард. ғалабаи 2-0 зидди Осасуна албатта ба осонӣ ба даст омад. дастаи даҳуми Ла Лига зидди каталониҳо ҳеҷ муборизаи шоистаи таҳсин накард ва Жирона бошад баъди ин ғалаба мавқеи Барсаро дар зинаи дуюм танг кард. Акнун барои ноиб қаҳрамоншавӣ ин ду тими каталонӣ фақат ва фақат пирӯзӣ бояд ба даст меоранд. Кӣ медонад, мумкин яке аз онҳо қаҳрамонам шавад. дар Италия бошад барои дастаи рақами аввал сангинтарин имтиҳони қабл аз қаҳрамонӣ пеш омад. рақобат зидди Болония дар сафар барои Интер албатта мушкилтарин рақобате гардид ки бо вуҷуди дарду азоб дастаи Инзаги ин навбат ҳам характери чемпионӣ нишон дода тавонист. мушкили кор барои миланиҳои меҳмон ҳам он буд ки агар бартарии тӯбдории мизбонон танҳо фарқияти 20% дошт, вале зарбаҳо ба самти дарвозаи Интер умуман ҳисоб надошт. вале бо вуҷуди ин хушбахтона барои мухлисони Интер дар ин бозӣ танҳо як гол шуд ва он голи ягонаро ҳам Бисек аз партофти Бастони дар дақиқаи 38 ба самар расонид. муаллифи гол ва ассист шудани ду дифоъгари марказиро албатта на дар ҳар бозӣ метавондӣ. чунин амалҳои ҷасурона ва ҷойивазкуниҳои таваккалкорона дар футболи муосир дар чунин сатҳи баланд танҳо Инзаги ба худ иҷоза дода метавонад. ҷониби дигари бозии дастаи ӯ ғайр аз нотарсӣ ин таҳаммулпазирӣ будани зарба буд. голи Бисек дар дақиқаи 38 охирин зарбаи Интер дар бозӣ буд. шумораи зарбаҳо дар нимаи аввал 12-0 ба нафи Болония ва расиш дар ҷаримагоҳ 13-0. чунин қоқу воқ мондани даста дар сатҳи баландро танҳо Массимилиано Аллегри метавонад. мумкин ин ду ҷентлмен Интерро дунафара дар ҳар нимаи бозӣ тамрин медиҳанд. хулоса ҳар чизе ки набошад се холи асосӣ ва дар корӣ ба Милан рафт. тӯбдории беҳуда ва зарбаҳои бемаъниро Болония метавонад то ҳозир доштан гирад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.